Як рӯзи нав боз оғоз шуд ва дар Субҳи Содиқ дигар бора Шалоги Хоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо азизон. Имрӯз сешанбе 30 апрел ва ташаккур мегӯям ки хабарҳои тозаро аз Озодӣ видео канали мо дар YouTube интизор мешавед. Ташаккур ба якояки шумо ва мо ҳамаи шуморо дӯст медорем ва ба якояки шумо эҳтиром мегузорем. Ва чун хабарҳои зиёд дарам дар дастам, аммо қабл аз ин нигоҳе меандозем ба вазъи боду ҳаво, ки ин низ муҳим аст барои кору зиндагии ҳар яки мо. Ҳавои имрӯз дар Прага абрӣ аст. Пешгӯӣ мешавад ки рӯзона ҳарорат 16 дараҷаро ташкил намояд. Дар Москав ҳам ҳаво абрист ва нисбат ба Прага каме сардтар, дақиқтараш 12 дараҷа гарм мешавад имрӯз. Аммо тавре рӯзи гузашта курбарони зиёди Озодӣ видео ба мо аз Екатеринбург видео фиристоданд. Унҷо барф меборад. Дар Душанбе бошад имрӯз низ борон меборад. Қарор аст дар давоми рӯз ҳарорат санҷ то 16 дараҷа гармиро нишон бидиҳад. Тибқи ахбори расида, ширкати Фароз ба коргарони хоҷагии кишоварзие ки дирӯз дар назди ин ширкат ҷамъ карда буданд ба созиш расидааст. Масъулини Фароз баъди он ки тартиби пардохти музди кори коргаронро шарҳ доданд, онҳо ба хонаҳои худ баргаштанд. Илова ба ин ба онҳо иҷозатномаи фаъолият дода шудааст. Исматулло Зиёев, муовини раиси ширкати Фароз, пас аз пароканда шудани эътирозгарон дар суҳбати рӯбарӯ бо хабарнигори Радиои Озодӣ гуфт, ин гурӯҳи калони коргарон баъди эълони ҷойи кор аз тариқи телевизион норозӣ шуданд ва хостанд мо тартиби додани маблағро барои ҷамъоварии Шираи Камол бекор кунем. Мо гуфтем ки барои коргарон маош муайян мекунем ва нақша мемонем. Барои мисол, барои ҷамъоварӣ аз 5 то 10 кило маош таъин менамоем. Баъдан барои ҳар 1 килои зиёдатӣ бонус медиҳем. Вале инашро ҳам бояд бигӯям ки пардохти ҳаққи музди коргарон ҳам вобаста ба бозор аст, афзуд ин масъули Фароз. ин намояндаи ширкати Фароз иддаои коргарони норозиро дар мавриди ин ки ширкат мехоҳад бо ҷалби шаҳрвандони Афғонистон ҷамъоварии Шираи Камолро ба дасти афғонҳо супорад рад кард. Зиёев гуфт, талабот ба ин нави растани солҳои ахир пайдо шудааст. Аз ин хотир мардуми маҳаллӣ тартиби дурусти ҷамъоварии онро намедонанд. Ба ҳамин хотир ба гуфтаи ин масъули ширкати Фароз, онҳо мутахассисони афғонро ҷалб карданд ки ба мардум тартиби ҷамъоварии онро нишон бидиҳанд. Исматулло Зиёев гуфт ки ширкати Фароз дорои иҷозатнома аст ва бештар аз минтақаҳои Данғараву Ҳисор ва шаҳри Нав Шираи Камол ҷамъоварӣ мекунад ва ҳудуди 1000 коргар дорад. Теъдоди мутахассисони афғон то 60 нафар будааст. Ин масъули ширкати Фароз гуфт, онҳо тасмим надоранд ки аз ин бештар коргарони афғонро ҷалб кунанд. Тавре шумо ҳам медонед, рӯзи гузашта даҳон нафар аз коргарони хоҷагиҳои кишоварзӣ ки бар асоси қарордод бо ширкати маъруфи Фароз Шираи Камол мефурӯхтанд, дар назди идораи ин ширкат ҷамъ омада ва хостори бознигарии қарордодҳояшон шуданд. Шумо метавонед ин наворо дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube бибинед ва ҳамин гуна дар барномаи хабарӣ низ ҳаст. Комиссияи Амрико оид ба озодиҳои байналмилалии динӣ дигар бора ба мақомоти ин кишвар тавсия додааст Тоҷикистонро ба феҳристи бадтарин поймолкунандаи ҳуқуқи динӣ ворид кунад. Дар гузориши солонаи созмон ки рӯзи 29 апрел нашр шуд, омадааст ки Тоҷикистону Судан ва Ветнам бо баҳонаи таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва амнияти миллӣ озодиҳои диниро маҳдуд мекунанд. Дигар ин ки мақомот хатарҳои воқеӣ ва пиндорӣ аз терроризмро истифода бурда мардумони худро рӯи рост таъқиб мекунанд. Дар ин гузориш ҳукумати Тоҷикистонро заиф ва бисёр фосид номида гуфтанд вазъи ҳуқуқи мазҳабии мардум соли 2009 ва баъд аз қабули чанд санад ва бахусус қонуни нав дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ қабул шуд. Мақомоти Тоҷикистон то кунун дар робита ба ин гузориш вокуниш нишон надоданд, вале дар гузашта гуфтанд дар ин гузоришҳо Тоҷикистонро беасос кишвари маҳдудкунандаи озодиҳои мазҳабӣ ном мебаранд, ҳарчанд дар асл ин тавр нест. Бо вуҷуди интиқод аз вазъи муроотии ҳуқуқи динӣ дар Тоҷикистон, муаллифони гузориши Комиссияи Амрико оид ба озодиҳои байналмилалии динӣ гуфтанд, нигарониҳо аз амният ва терроризм дар Тоҷикистон воқеист. Дар гузориш омори ҳукуматро ёдовар шуданд ки гуфтанд 1000 шаҳрванди кишвар ба сафи гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ пайвастанд. Айни замон ҳукумат ҳамин нигарониро ба кор бурда дигарандешон, мунтақидон ва дигар гурӯҳҳои сабтнашудаи диниро таъқиб мекунад, омадааст дар ин гузориш. Дар идомаи мавзӯи Доиш, Абубакр Албағдодӣ, раҳбари гурӯҳи Давлати Исломӣ ё Доиш, дар як навори видеои 18 дақиқаӣ зоҳир шудааст. Ин навор рӯзи 29
29 апрел аз сӯи шабакаи хабарии Алфурқон вобаста ба ин гурӯҳ ба нашр расидааст ва дар сурати дурустӣ он нахустин тасвир ё навори раҳбари гурӯҳи давлати исломӣ дар 5 соли ахир ба шумор меравад. Пас аз нашри ин навор, як сухангӯи вазорати хориҷии амрико дирӯз гуфтааст ки мубориза бо ин гурӯҳ идома хоҳад дошт ва раҳбарони он ба додгоҳ супорида мешаванд. Ин сухангӯи вазорати хориҷии амрико дар ин замина гуфтааст нерӯҳои эътилофи байналмилалӣ ба раҳбарии амрико дар мубориза бо Доиш ба ҷанги худ бо нерӯҳои ин гурӯҳ дар саросари ҷаҳон идома медиҳанд то мутмаин шаванд ин террористҳо ба таври комил шикаст хӯрданд ва боқимонда раҳбарони онҳо ба дасти адолат супорида шаванд то ба сазои аъмолашон бирасанд. Сухангӯи вазорати умури хориҷии амрико афзудааст гурӯҳи давлати исломӣ то ба ҳол зарбаҳои сахте хӯрдааст. Ба гуфтаи вай аз даст додани қаламравҳо дар Ироқ ва Сурия зарбаи стратегиву равонӣ ва шикасти сахт барои ин гурӯҳ буд. Абубакр ал-Бағдодӣ 5 сол пеш дар масҷиди Нур дар шаҳри Мавсили Ироқ хилофати худро эълон кард ва наворҳое аз он маросим нашр шуд. Аз он вақт то ба ҳол акс ё навори видеои дигаре аз ӯ мунташир нашуда буд. Дар видеои наве ки ба Абубакр ал-Бағдодӣ нисбат дода мешавад, вай аз ҳамлаҳои ахир ба 3 калисо дар Шри-Ланка истоиш карда ва гуфтааст ин ҳамлаҳо интиқоми даргириҳои Боғури Сурия мебошад. Минтақаи Боғур дар ҷануби Сурия охирин нуқтаи даргирӣ байни боқимондаҳои Доиш ва нерӯҳои мавриди ҳимояти Амрико буд ва дар рӯзи 22 март эълон шуд ки даргириҳо дар ин маҳал поён рафт. Амрико барои маълумоте ки боиси пайдо кардани Абубакр ал-Бағдодӣ шавад $25 миллион ҷоиза таъин кардааст. Бозам бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Наздикони сухангӯи раёсати нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон рӯзи 29 апрел тасдиқ карданд ки Муҳаммадҷон Улухоҷаев дар боздошт аст. Зебо Улухоҷаева модари Муҳаммадҷон Улухоҷаев гуфт бори ахир писарашро 2 ҳафта пеш дида буд. Хонум Улухоҷаева тасдиқ кард ки рӯзи 16 апрел манзили писарашро мақомот гуфтгӯ карданд. Ин дар ҳолест ки мақомот то ҳол аз боздошти Муҳаммадҷон Улухоҷаев, сабабҳои он ва гуфтукоби манзили ӯ хабари нашр накарданд. Модари Муҳаммадҷон афзуд барои писараш вакили дифоъ гирифтааст, вале намедонад ки алайҳи ӯ бо кадом моддаҳо парванда боз карданд. Хонум Улухоҷаева танҳо гуфт бовар дорам ки писарам ягон кор накардааст. Қаблан ду расонаи ҷудогона дар давоми 3 рӯзи охир навиштанд ки подполковник Муҳаммадҷон Улухоҷаев раиси маркази матбуотии сарроёсати нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон бо иттиҳоми гӯё фош кардани сирри давлатӣ боздошт шудааст. Инчунин ба навиштаи ин расонаҳо баъди ҳодисаи боздошти Улухоҷаев раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Саймумин Ятимов ба ҳамаи вазорату сохторҳои давлатӣ нома ирсол карда ва гуфтааст ки сухангӯҳои идораҳо дигар ҳақ надоранд бидуни огаҳии раҳбарияти сохторҳо иттилоӣ нашр кунанд ва ё ин иттилоъро дар ихтиёри журналистон қарор бидиҳанд. Муҳаммадҷон Улухоҷаев ба қавли ҳамкорони собиқаш 36 сол дошта риштаи физикаи донишгоҳи технологияи Тоҷикистонро хатм кардааст. Дар гузашта дар Оҷонсии Азия Плюс ва баъдан дар Вазорати дифои Тоҷикистон ба ҳайси як корманди техникии дафтари матбуот кор кардааст. Соли 2009 ба кор дар раёсати нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гузашт. Инҷо низ корро аз наворбардориву иҷрои масъулиятҳои фаннӣ шурӯъ карда баъдан дар соли 2014 масъулиятҳои сухангӯ ва иртибот бо матбуотро бар дошт гирифт. созмонҳои ҳомии озодии баён, гузоришгарони бидуни марз ва анҷумани расонаҳои мустақили Тоҷикистон аз мақомоти Тоҷикистон хостанд маздудкунии вебсайтҳои хабарӣ дар Тоҷикистонро хотима бидиҳанд. Йоҳан Бир, мудири барномаҳои Аврупоии Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ дар созмони гузоришгарони бидуни марз дар шаҳри Париж рӯзи 29 апрел дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт сензураи интернет боиси афзоиши овозаву хабарҳои носанҷида ва ҳам болоравии нуфузи расонаҳои русӣ дар Тоҷикистон мешавад. Аз маздудкунии вебсайтҳо ҳеҷ касе фоида намебинад. Мо аз мақомот даъват мекунем ки дастрасӣ ба вебсайтҳои пештозро имконпазир кунад ва мисле ки чанди пеш нархи афзудаи интернетро бекор карданд, ҳамин гуна як иқдоме анҷом бидиҳанд. Ба иттилои созмонҳои оммии ҳуқуқ дар қаламрави Тоҷикистон чандин сол аст ки дастрасӣ ба вебсайтҳои хабарии Фергана ва Ахбор комилан номумкин буда, бархе дигар вебсайтҳо пайваста маҳдуд мешаванд. Дар сурати зарурӣ хадамоти интернетии Google ва YouTube ҳам масдуд мешаванд, омадааст дар изҳороти Йоҳан Бир. Ӯ аз ҷумла гуфт ки сензураи интернет дар Тоҷикистон боиси поинравии нишондодҳои Тоҷикистон дар шохиси ҷаҳонии озодии матбуот шудааст. Ӯ гуфт Тоҷикистон соли 2019 боз 12 зина поин фаромад. Ин натиҷаи афзоиши фишори ҳукумат болои матбуоти интернетӣ дар Тоҷикистон аст, хулоса кард вай.
در شهر مسکو مرکز نوی یوری حقوقی برای مهاجران کره توجیک باز شده است. این مرکز با جلب 5 حقوقشناس کار خود را از روز 29 اپریل شروع کرد. عزت امان، یک حامی حقوق مهاجران و از مؤسسان این مرکز، در صحبت با رادیو آزادی گفت برای کمک به کار افتاده‌ها 5 حقوقشناس کسبی جلب می شود. او گفت که خدمت حقوقشناسان در مجموع رایگان و هم بی تنفس خواهد بود. در آینده نقشه این است که متخصصان مرکز به کار افتاده‌ها از تاجیکستان در دریافت جای کار نیز مساعدت کنند. عزت امان افزود که یک هدف آنها پیشگیری از حادثه‌های فریب و تقلب مهاجران توجیک در روسیه هم میباشد که به خاطر ناآگاهی حقوقی و هم ندانستن زبان از جانب افراد جنایت پوشه فریب میخورند. در روسیه بنابر اطلاع مقامات این کشور 1,200,000 و با اطلاع جانب تاجیکستان بیش از 400,000 نفر شهروندان کار و اقامت میکنند. فعالان در داخل و بیرون روسیه از موردهای زیادی پایمالشوی حقوق مهاجران تاجیک انتقاد دارند. در حالتهای زیاد خادمان نویسی قانون هم به پایمالکنی حقوق شهروندان خارجی هم دست میزنند و در این حالت بسیاری مهاجران نمیدانند از کی و چگونه کمک دریافت کنند. در روسیه سازمان‌های حامی حقوق مهاجران تاجیک زیاد نیست و خود فعالان هم به ضرورت افزایش شمار چنین تشکیلات دعوت میکنند. و روز گذشته تأخیر در پرواز به سمت روسیه از فرودگاه شهر بختر مسافران را نگران کرد. مسئولان فرودگاه شهر بختر تأخیر هواپیمای شرکت روسیه نوردویند را که عازم مسکو شد تصدیق کردند، ولی سبب آن را شرح ندادند. اما با قبل یکم صحبت رادیو آزادی بحث میان کارمند فرودگاه و مسئول شرکت نوردویند سبب تأخیر و پایان کردن مسافران از هواپیما شده است. بعد تأخیر 2 ساعته هواپیمای خطسیر بختر مسکو ساعت 5 شام به پایتخت روسیه پرواز کرده است. شرکت روسیه نوردویند هفته 3 مرتبه از فرودگاه بختر به مسکو پرواز میکند و قبلا تأخیرهای طولانی در پروازهای آن مشاهده نشده است. و بینندگان عزیز، قبل از آن که من به قرب اسعار خارجی از جمله روبل روسی رو بیارم، یک خبری هم داریم. انتظار می رود امروز در تاجیکستان جلسه حکومتی برگزار شود و طبق انتظاری ها و وعده پیش از این گفته می شود که مسئولین بالا بردن نرخ اینترنت در تاجیکستان در پی این جلسه مجازات داده می شوند. خب ما هم انتظار می مونیم و می بینیم که نتیجه این جلسه چی خواهد بود. از این خاطر از شما دعوت میکنیم که برنامه های ما رو پیگیری کنید. و طبق قرب اسعار خارجی برای امروز 1 دلار 9 سومونی و 43 درم، 1 یورو 10 سومونی و 53 درم و 1000 روبل روسی 145 سومونی و 90 درم ارزش دارد. بینندگان عزیز، بازم در جریان روز ما خبرهای زیاد داریم. گزارش های مهم نیز هست، از جمله در باره بالاروی نرخ مواد غذایی از جمله گوشت در پیشروی ماه شریف رمضان برای شما همکاران ما یک گزارش تهیه کردند و پیشنهاد میکنیم که در جریان روز ما را تماشا کنید. و چه مطلب دیگری که هست در دست ما، من بعد از تقریبا 3 ساعت دیگر در برنامه خبری و همین گونه در تقدیم سرخطهای روز برای شما خواهم گفت. با سپاس از یک شما برای همکاری و همراهی و تشکر میگم به آنهایی که برای ما ویدیو و عکس و خبر میفرستند و تنها همین را برای شما میگم. بینندگان عزیز، ما آن نوارهای را میتونیم در برنامه خبری نشر کنیم که اگر خودی نوارها از سوی شما برداشته شده باشند، یعنی شما مؤلفی به واسطه این نوار باشید و در دیگر شبکه‌های یوتیوب این نوار پخش نشده باشند. و یک خواهش دیگر این است که شما اگر امکان باشد نوارهای خود را طریق ایمانه بلکه با واتساپ و وایبر رادیو آزادی بفرستید. با امید همکاری از این هم بیشتر من شما را تقریبا بعد از 3 ساعت دیگر، یعنی ساعت 10 به وقت پراگ بازم در همین جا در آزادی ویدیو منتظر هستم. روز خوب داشته باشید و سپاس از یکی شما بار دیگر.